бори дигар дуруд мехонем ба тамошобинон. Чун устод гуфта будем ки чанд савол ҳаст, мехоҳем ки ба ин саволҳо аз саволи аҷиб шурӯъ мекунем. Мегӯяд ки савол ҳамин аст ки аввал зан гирем ё бизнес шурӯъ кунем? Аввал зан гиранд. Ассалому алайкум ҳамватанони азизи гиромӣ. Аввал зан гиред. Шумо бояд ки умр тез мегузарад, бизнеса мумкин ки сара сохтан натонед. Мумкин ки қарз бафуред, мумкин мешад коратон, мумкин намешад. Вай 5 сол, 10 сол вақт мегирад. Ҷавонитон мерад, безан мондед, гунаҳотон зиёд мешад. Роҳи бад ба меред. Аввал зан гиред. Табиа вақте ки шумо зан гиред, мумкин ки ба сабаби ҳамон ба шарофати пои қадами зантон дар хонаи шумо баракатам мебиёду, ё ки ба сабаби кӯдакатон ризқи оила мебиёду. Барои аввал зан гиред. Шумо одам бояд ки ҳамин санҷиши имони одам ҳамин ҳисоба вобастагӣ дорад. Ки мисол баъзе чи ту ҳамон чи ба имконият надорӣ, не ки сахт ки эътиқод дорӣ, имони бақувват дорӣ, сахт худованд метиҳад. Барои ҳамон зан гиред аввал. Зан ки гирифтед, баракаташ дигай, шумо аз роҳи бад мегардед, нияти неқатӣ меред, аста-аста ҷурабозӣ кам мекунед, бекорхӯҷагитон кам мешавад, як ҷавобгария ҳис мекунед. Барои аввал зан гиред. Бисёр хуб. Чун одами зангир вақте ки зан мегирад, аз пагоҳ аллакай куллан зиндагиш дигар мешавад. Фикрониш дигар мешавад, рафтураш дигар мешавад. Ва ҳатто дар яке аз суханатон устодҳо мегуфтанд ки ризқи ҳамсарон ба воситаи шавҳар меомадааст. Бале, ин ҳамин хеле. Яъне ки ризқ шояд ҳам гуфти шумо ҳар фарзандон ризқи ҳамсар ба воситаи шавҳар меомадааст. Ва ҳамон хонавода пешравишам ҳамон вобастагӣ дорад. Ин беҳад вобастагӣ дорад. Тамоми бузургон ин гапа гуфтанд ҳазорсолаҳо. Просто ина кардан дар кор. Зан гирад одам ва фикру хаёлаш барои сохтани оилаш зиёдтар мешавад. Ҷавобгариш бисёртар мешавад. Ҳамин одаме ки зан надорад, 25 сол, 30 сол уже ҷавонӣ шайку, вай на ҷавобгария ҳис мекунад. Ким чӣ хел ки умраш мегузарад, дия якдам камтар инҷи гузашт, камтар вай ё рафиқош қатӣ, камтар тамошои сайру гашт қатӣ, камтар ҳамин хел мебинад ки аз ҳамсину ҳамсолаш оқим мемонад. Барои як рӯз пеш зан гирад осонтар. Баъзе одам мегӯяд ки вай имконият набошад зана тарбия, зана хӯрондан, пӯшондан. Ин гапо фикрҳои хома. Шумо зан нагирифте ёд мегиред. Қазоқо як вай доранд матали ҳамин асрош қати омадаги халқӣ гӯем, матали халқӣ. Чӣ хел хутумо ба зарбул масъала хатала? Қазоқо як матали халқӣ доранд ки мегӯянд қарз гиру зан гир. Умрата нагурзон. Пул надорӣ, имконият надорӣ, қарз куну зан гир. Қарза метии, зато зан мемонад, фарзандот калон мешавад қабатат ба. Ва қадимаш ҳамин хел насиҳат додагие. Ки ягон бор ҳамин зани маъқулада вохӯрдӣ, дилангит қати зана вохӯрдӣ, пул сабабгоре нашавад ки ман тӯй кардан наметавонам, барои ҳамин зан намегирам, пул надорам. Пул ягон бор сабабгор нашавад. Чӣ ба ки ҳамин зани дилангита вохӯрдӣ, занге. Пул надорӣ, қарз гиру занге. Ин беҳад зарур. Ин чиза ман акун 45 ба 46 ба буромадам, анализ карда мебинам ҳаётама. Ин беҳад дуруст. Чӯба ки ҷавонин мегузарад. Ки медонад бо ҳамин хел зана меёбӣ намеёбӣ. Пула меёбӣ ку охе. Бо ҳамон хел зани дилангита меёбӣ ё намеёбӣ. Хушбахт шудан метонӣ, не бо худованд медонад ин чиза. ҳозир сухана гуфтеду дар ҷое хонда будам ки ба сухани Худо рост навояд. Ки мегӯяд Худо гуфтааст ки аллакай асабон хаста аст, хато накарда бошам. Мегӯяд агар ба хотири ҳалолият, ба хотири кажнаравият ину он зангир бошӣ, ту қарз кун зангир, ман ба ту кӯмак мекунам, ту аз қарз халос мешавӣ. ваъдаи худоӣ будааст. Ин беҳтар аст, чем хиёнат кардан, зарар кардан худ ба. Рости саволҳо хело зиёд буд, аммо ман баъдан ба саволдиҳандаҳо таъҷҷуб мекунам ки инҳо барномаи Чашмаи умедро тамошо накарданд. Зеро ҳар нафаре ки ба саволи худ ҷавоб нагирифтанд, аз онҳо хоҳиш мекунем ки барномаи Чашмаи умедро тамошо кунанд. Дар интернет ҳаст. Чунки ба тамоми саволҳошон як барнома ҷавоб додагӣ. Ҳар ҳафта. Чун ҳар боре ки барномаро тамошо мекунед, як дигаргун бо тамошо мекунед. Инро фаҳмиш пайдо мешавад. Нафаре ки масалан тамошо кардан метавонанд масалан дубора тамошо мекунанд, се бора дар байн масалан 1 моҳ 2 моҳ мегузарад. Вақте ки сафар мекунанд, аллакай биниши инсон дигар шуд, рафтор
қабулаш дигаргун мешавад. Аввал Қабулаш- дигаргун мебинад. бале дигар чизҳо ҳар мебинад. бор як нав ба нав мебинад, гарчанде Бале, як бале, сухан аст. бале. Ҳамон Бале, нав ба ба нав. илм ҳамин хел аст. Илм ҳамин хел аст ки ман ҳамин китоб бошад ё ки ман ҳамин барномаҳои мо як сол пас тамошо кунад бо дута сета чизи нав мегирад. Бо як сол пас тамошо кунад бо дута сета чизи нав. Ва мумкин ҳамон записҳои мана 10 бора ҳам гӯш кунанд ки халқи мо фоидааш баъд бисёр аст. савол чунин аст, коре ки мекунем барои мо писанд нест. Баъдан мешавад нафаре ки кор мекунад, аммо ҳафсалаи корӣ надорад, аммо ба хотири маоши хубаш мегӯд хай тоқат карда кор карда истодем. Дар ҳамин мегӯд кор кунем ё на. Давом дар ин тем ё не. гунаҳо вазъият чӣ кор кунем мегӯяд. Агар ки шумо кинои мана дидагӣ бошед 1 миллиона, 1 миллион, ман грузчик будам соли 96 рафтагим ба Москва, ҳеҷ ки намешинохтам, аввал грузчики сар кардам. Як 4 маҳ бошад, зиёдтар ё таги 6 маҳ ман грузчикӣ кардагӣ. Яке вақт фаҳмидам ки ҳамин грузчики қати ман ҳаётам дига карда наметавонам. Баракат надошт пулаш. Кор мекунам, пул нест меша. Кор мекунам, милисаҳо мегиранд. Кор мекунам, намедонам куҷо мерад. Дар ҳамон синни соли 96 нигоҳ кунед ки як рӯзба ман мисол 50 сум, 100 сум, 200 сум кор мекунам, 600 сум бошад, агар 600 рубл, ҳамон вақт 625 рубл $100 буд. Як маҳ ба ман $300-400 меёфтам. Не ки ҳамон пул нест. Ако ҳамон вақт хона дар Хуҷанд, дар ҳамин Тоҷикистон $500-600 буд. Дар ҳамин Хуҷанд як маҳ ба пули хона ман кор мекунам. Не ки пул нест дар дастам. Баракат надошт, намедонистам куҷо мерад ҳамин пул. Агар каме қисмамо кинои мана дидагӣ бошед, як момент аст ки ман мебиём, вай бригадир мана мегӯяд ки Саид вота кашо либосота каш гир вай картошка бар. Ман гуфтам не. Ҳамон бригадир мана гуфт ки ба ту чӣ кор мекунӣ ба инҷи расиба? Ман гуфтам ман чӣ кор кардан ман ҳозир намедонам, не ки ман ин грузчики ман точно намекунам дига. Ва гуфт ки ту ба чӣ хел зиндагӣ мекунӣ? Чӣ хел ту ягон коргар калом мешӣ чи? Хандид ба ҳоли ман. Ман гуфтам не. Ман ин кора точно намекунам. Чунки ман вақт решение қабул кардам ки ман фаҳмидам ки ин кора кардан гирам, ин ранги вай барин, мазахӯрак барин, ин обманный пут ё ложный пут. Ман ҳамон ба банд карда мемонад, умрам мегузарад, ёшим мегузарад, ҷавоним мегузарад, ягон ҳунари нав ёд намегирам. Нигоҳ кунед, ҳамин картошка холӣ кунӣ ҳамтам метонистам кума. Ё аробакашӣ ҳамтам метонистам. Ягон чизи нав ёд намегирам. Одам ягон чизи нав ёд нагирад, пеш намерад. Фақат барои шикам ман ҳайвон некохе. Ҳамин кор, любой коре ки одам мекунад, 5 та чӣ натиядага вай кора накунед. Якум ҳамон коре кунед ки ҳамин кор шумо ба сабабгор шад ки шумо шахси мукаммал шудан тоед. Ҳамон ҳунари худованд додагие ки таланте ки шумо ба ҳава реализация кардан тоед. Ин якум. ҳар як инсон ба худованд асобени талант додагиай. Ягон одам беҳунар дунёро пайдо намешавад, бесабаб пайдо намешавад. Ҳар як одам ба як таланташ ҳаст. ҳамон таланта ёбед. Наметонед ёфтам, китоби ман ёфта хунед. Роҳҳои чӣ хел как найти свою сильную сторону. Ёбед ва хунед. Ин беҳад ёрдам мекунад шумо. Значит, кор. Ҳамон коре кардан дар кор ки ҳамон кор сабабгори шад ки ҳамон худованд додаги ту ҳунару таланта ту ҳава инкишоф дода худата реализова кардан тоӣ. Дуюм, ҳамон коре кунед ки рӯза рӯз умнишед. Рӯза рӯз як чизи нав ёд гиред. Ҳамин майни саратон хел баста нестад. Пеш баравад. Тараққӣ кунад. Ки ҳунаре ки кора кардед, пуле ки кор гирифтед, зиндагитон гузара, ҳунаре ки ёд гирифтед, капитал шад. Вай ҳунар шумо як умр хӯронад. ин беҳад зарур. Ҳамон коре кунед ки донотон кунад. Дуюм, сеюм, ҳамон коре кунед ки ҳамин дилатон ба хурсандӣ биёрад. Умр камай, беҳад кам аст умр. ҷавония ин хел гурзундан вообще худкушӣ ба баробар. Одаме ки худаша инкишоф додан натоест, реализова кардан натоест, ман меём ки зинда ба гурай. Вай худаша кушт. ҳайф аст ҳамин хеле одаму ба ҷун. бовар кунед ана. Вай чиба ки одам бояд ки худ ту соҳиби умрат буданат дар худат ҳаракат кун охир. Барои ҳамон сеюм чӣ? Ман намегум душевне вознаграждение. Ин чӣ гуфта ягам? Ҳамин хел ҳамон коре кунед ки шумо ба як хушбахтӣ биёрад, як эҳсосоти нек биёрад. Одам ба ин чӣ беҳад зарурад. хурсанд равед корба, хушбахт равед корба, фахр кунед ҳамон коре кардагитон. ҳамон коре кунед ки як кас бирад раҳматтон гуфт, фахр кунед. Чорум, духовное вознаграждение. Ин чӣ гуфта ягам? ҳамон коре кунед ки баъд аз шумо ки рафтед, дигар одамое ки ҳамон маҳсулоти кори шумо ё ки хизматрасони шумо истифода мебаранд ку, муштариҳое ки ҳамон хизматрасони пул дода харид ё ки маҳсулоти шумо харид, ҳаваё як умр миннатдор бошад. Мана ин кора кардан дар кор.
ҳамон маҳсулоте кор кун ё ки ҳамон хел хизматрасонӣ кун ки ҳамон муштарие ки пул дода рафт ку ту пули ҳавай қити фарзандада мехӯронӣ зиндагита мебинӣ ҳавай розӣ бошад вай розӣ буданаш дар кор вай ҳам аз розиам зиёдтар буданаш дар кор панҷум ҳамон коре кунед ки достаточно пул биёрад достаточно пул биёрад ки ҳамон сифати умре ки мехоҳед ҳамон сифати умра созед мисол коре кунед ки вай кор вақту нагираду умрту нагираду нормальный пул набиёрад ку нормальный пул набиёрад шумо ҳамон качестве ҳаёт сохта наметавонед сифати азоб мекашед муҳтоҷманд мешед хор мешед азоб мекашед муҳтоҷманд мешед хор мешед мумкин не хел барам агар ки инсон ҳамин 5 та гуфтагӣ мана қапида гирад ку вай албатта ҳам тавоно мешад ҳам доно мешад барои маслиҳати ман барои пул шуда кор накунед шумо бояд ки анами 5 та чизе ба назар гиред баъд кора кунед пул дар ҷои охиронаш бошад не ки ҳамеқа пул биёрад ки ҳамон сифате ки орзу мекунад ва сохтан тояд. саволи навбатӣ мегӯяд чӯба мардум ба шумо бовар намекунанд аз болои шумо механданд ҳам албатта ин тавр нест гуфта ҳатто бо худ тасдиқ кардааст. Ман дар барномаи ҳафтаи гузашта ҷавоб додам ку. Саволи навбатӣ инҷо ба мо аз Ӯзбекистон менависанд. Ассалому алайкум. Аз Ӯзбекистон ҳастам. Бизнес проекти калон дорам мегӯяд. Аммо ба инвест ба маблағгузорӣ ниёз дорам. Яъне маншаам ба ин бисёр нафарҳо ҳам ҳастанд ки масалан набаст ки нафаре ки аз Ӯзбекистон барои мо менависад бисёр нафарҳо ҳастанд ки идея хуб доранд. Гоҳ мешавад ки мегӯянд ки мо як идея хуб дорам аммо пул дар кор аст ки барои пеш ро ё ки умуман атрофи ҳамин шумо киҳоро паҳлӯ мегиред ва чӣ гуна ба шумо муроҷиат кунанд? ҳамон методен ки ҳамин вай ба нависан ё канали мо ба сайти мо ба нависан шумо силки аз сайти ма намонед ё ба одаме ки мековад меёбад мо бисёр вай дорем контактҳо мо аст нависан шумо ҳамон силка монед ҳамон сайти ман ба поёнин ба нигоҳ кунед кадом одамо ман дастгирӣ мекунам ҳамон одамое ки реальни бизнес проект реальниай ҳамин идея бизнес кардан намешавад 90% идея ки сари одамо баҳай ва ё гумон мекунанд ки ина бизнес табдил дода мешавад не ки вай творчество вай аввай мумкин ки мекуниш пул нест мешавад вай мумкин ки аввай денежный поток сохтан намешавад 90% одамое ки мисол гумон мекунанд ки ман идея дорам вай идеяҳои во просто орзуш аст просто творчество аст не ки аввай пул намебиёрад ва бизнес сохтан қин барои ҳамон 10% ҳамин идеяҳо бизнес кардан мешавад ман стартап ба кор намекунам чунки азоб бисёр кашидам ва идея кор мекунад намекунад не кадом бизнесман дастгирӣ мекунам якум ҳамон одаме ки бизнеса мишление дошта бошад бизнеса фаҳмад дуюмаш ин ки ценносташ ман ба похож буд ценносташ гуфта мо чизе мегӯем ҳамин фикронаи мо нуқтаи нигоҳи ман нуқтаи нигоҳи вай савпадат кунад ки якдигар ёрдам кардан тонӣ ки якдигар ба вазнини набиёрӣ якдигар ба наоборот тавоно кунӣ якдигара барои ҳамон ценност беҳад зарур мо ба сеюм чизаш ин ки ҳамон продукташ уже аз санҷиш гузаштагӣ бошад продукташ уже маҳсулоташ ва бозор ба камутум таҷриба бошад ки мо бинем ки ҳамон чи талабот ҳаст ё не дуюм команда дошта бошад камутумам ки бошад ана камтар худаш фаҳмиш дошта бошад ҳамон проекте ки мегӯд ҳамон проект имконияти масштабировать кардан дошта бошад то есть мо инеч меомӯзем команда дорам ман мо аз дарун даромада полностью меомӯзем вақте ки ман дидам ки ҳамин 6 та 7 мо нишондодҳо дорем ҳамон нишондодҳо ҳаст ҳамон проектҳо ман гирифта глобалне кардан метавонам то есть реальни проекте гирифта масштабировать кардан кор умри одам камай вақта сарф кардан дар кор не проекти майда боша ман вақт сарф намекунам проекте ки глобалне кардан шавад ман ва гирифта мекунам. бисёр хуб. Саволи навбатӣ мегӯ худи ҳозир айнан ҳамин замон ҳамин муҳиту ҳамин аз чӣ бизнеса сар кунем дар Тоҷикистон мегӯ? аз дута чи аз савдою аз мавай агар ки пули кам қатӣ бошаду бизнесмен набошад ин одам бизнес набошаду мехоҳад ки нав бизнес сар кунад аз хизматрасонӣ сар кунад услуга хизматрасонӣ ё савдо мисол любой хизматрасоние ки мисол ки пули кам қатӣ кардан шаваду зарараш бисёр наша яке кардан натотага таҷриба надорад ку мисол яке одаме ки савол додан аст одаме нав мехоҳад ки нав бизнес кушод якум бор бизнес кушод бояд ҳамин кора кунад любой хизматрасонӣ осонтарай чем мисол масалан як дусе гуфта метавонед ки кадом хизматрасонӣ мана мисол ҳозир ба центри омӯзишҳои
4 5 та забонҳои дунё кунад чипаки одамои мо ҷои корро таъмин кардан дар кор дунёба ино омӯзонанд як дуем баъд ҳамон ҳунар омӯзам ёд диҳанд мисол шофёрое ки ҳамин тракҳои вай ба чӣ хел гаштан дар кор тракҳои евротракҳо буромадагӣ ино ранги мошини мо неянд мана ин чизо мона ки ё ки мана мисол кор ҳамон сварчикам бошад ме ё ки мана кори теплица бошад ме кори сохтмонӣ бошад ме уже стандарти дунёи ба ҳамин чизҳо инҷи ба ёд додан дар кор пур компаниё ки қатитон контракт мебанданд мебарад пур бовар кунед пурра ёк нест агар нафаре забона хуб донад масалан 4-5 забона хуб медонад оё вай метавонад ки даста ҷамъ кунад масалан 100 тоҷика гирифта барад Корея Япония ягон ҷо корфаҳмед ӯ фақат роҳбаладӣ кунад не ин хел кунандака забони мардуми моқите ё якдигараша фрем мекунанд ё хато мекунанд чӣ кор карданаш дар кор ҳамин ҷиба конкретно ягон ҳунара ёд гирад он бача сварчикас ме шофёри ай ме мисол кладчикас ме чӣ ҳамон компания напрямую ҳамин ҷи контракта ҳавай созад посредник дар кор нест посредник аввал ҳамин чиза моста созад худи одамо контрактҳо напрямую созад мисол бача мебиёд худаш гуфт ки мана фалон корхона контракташа напрямую созад контракт худ қати не а одамо пул нагирад а комиссион нагирад ҳаққи услуги расходаш баё а одамо пули бисёр нагирад ин хел созад мост ҳамин хел корхона ҳам ин пул кор мекунад даромад месозад ҳам баё мисол любой таъмино любой корхонае ки ҳунар меомӯзад вай пул кор мекунад баъд дигараш ин агар ки пулдор бошаду камутон бизнесмен бошад дигар давлатҳо бакунад инҷи бомода истеҳсолота сар кунад истеҳсолотое ки мисол гӯем мана мисол 10 сол пеш ҳаме чи хитой меомад ҳозир майда средни истеҳсолот худомо бисёр профили акно карда истодаанд ё ки баъзе мана ин кафели пафеливо аз дигар ҷо оварда фурӯхта намедонам карда меша худомо мебеле карда истодаанд ҳамон чизе ки мо ба ашёи хомаш ҳаст кардан дар кор мебел чӣ ба мебел неси хоб бисёр аст мо ба аз сабабе ки вай габаритиш калоне логистика расход бисёр аст аз дигар ҷо овардам қимат мефурод барои ҳамон аста вай размер кардан дар кор ко бисёраша барои ҳамон ин чизҳо пеш мерад барои чи сохтмон пешрафтана асобе ки сементаша хутомо ҳаст баъд талаботаш хутомо ба ҳаст ин қоидаш ҳамин ҳамон бизнесмене ки инҷи мебиёд истеҳсолот кушоду ҳамон корое кунад ки мана мисол ҳамин гуфтаги сириёш бошад агар бизнесмен надонад ҳеч кор кардан мана ёбад ман дилам ба худо хоҳад як 50 та 100 та бизнесмени бачае ки мефаҳмад ҷамъ мекунаму технопарк мехоҳам созам технопарке ки имконият инфраструктураша сохта тиҳад ки бизнесмен ба осон шавад кор кардан ин чӣ гуфта ки ҳаме коммуникатсияш ҳаст ҳаме условияш ҳаст ҳаме шароиташ ҳаст фақат ана кун як қисмаша бизнесмени худома мондан дар кор як қисмаша иностранцо қати чинондан дар кор ки ва институт технология биёрад монад а бизнесмени худома как локальный бизнесмен кор кунад як 10 соли оянда ба бо як гала коро мекунем худо хоҳад ман ниятом беҳад каломе бо аста кардан мегирем ман ҳамин ҳама қишлоқҳои ман 70% 80%аш мерафт Россия ҳамин 70% 80% ҳамин мерафт Россия мардикорӣ мекард аммо акта авашной баъз буд ҳамин ҷо буданд ман чӣ кор кардам 10 сол пеш аз ин ҷамъ кардам ҳамин ҳам қишлоқҳои гуфтам ки бизнес кушетон 2007 ин чанд сол 15 сол пеш аз ин накардан бо гуфтам гашта гуфта ҷамъ кардам бо 3-4 ба ҷамъ кардам гуфтам манати ту пул кора сар кун 2010 шуд 12 шуд где-то 2012-13 ба аста сар кардан ҳозир ҳамон ҳамқишлоқҳои ман 70-80% бизнес дорад Россия ба ҳамон бачаҳои ҳамқишлоқҳои ман ҳамаш бизнес ба ҳамаш савдо ба якта дуташа мисол ман аста аз 10таш 2-3таш фаҳмид кора сар кард ино инаша дида ангура дида дига мешад ку ҳозир ҳамин 70% ҳамин кори бисёба нест ҳам қишлоқҳои ман камаш ба набошад 200 кас 300 кас Россия ё дига ҷо бас ҳам қишлоқҳои ман ҳозир ман бисёр ҷамъ карда ва гуфтам ки дига давлатҳо ред ҳозир қисмаш Германия Англия ба аст дигар ҷо равед наравед он дига Россия ман ина 3 сол 5 сол аз гуфта истодиям 3 сол чиба ки беҳад зарур дига давлатҳо равед дига давлатҳо ёд гиред кора дунё як бозор границаҳо фақат формална карта ба мемонад иқтисодиёт ҳамин хел хусусат дорад ки шарт нест граница ҳамин выгодни маҳсулот бошад ку любой кас харидан мегирад ману шумо Хитой мехарем ку охир
мана ин корро кардам дар кор. мо бояд ки ҳозир бизнесменон бо як чизи хубам ёд гиранд. ҳозир барномаи Хитой ба як поезд, як пут барнома дорад. коре кардан дар кор ки ҳамаи савдое ки маҳсулоти Хитой Покистон, Афғонистон мерад, через Тоҷикистон равад. Бизнесмен мана ина қапиданаш дар кор. агар ина нақапан, ҳамин чиз Ӯзбекистон мебаравад. фаҳмиданед? миман аст. фаҳмидед? а он тараф вай наслени калон. вай мардуми мо бояд ина фаҳмад. тамом мекунад сохтан дар кор ки тамом мекунад 20 30 100 1000 бизнесмен ин мехонад. 1000 бизнесмен як гала фоида мебарад халқи тоҷик ба. тамоми маҳсулоте ки мегузарад, логистика, чем он турафтан Ӯзбекистон, қати Покистон и дигар ҷоба, через мо 1000 километр вай ба наздик меша роҳ. ҳамаш через Тоҷикистон кардан дар кор. ин беҳад зарур. тамоми маҳсулоте ки аз тарафи Покистон, Афғонистон мера Хитой, через мо он туравад. ин беҳад зарур. ина бояд ки ако ҳамин чизҳо стратегически ин чизҳо, ин чизи оддӣ не ин чизҳо сохтан ин ҳамкорӣ, ҳам миллат, ҳам давлат, ҳам соҳибкоро якҷоя мешад ин коро. тахминӣ намеша. тамоми сабабот некуни зоное ки ҳаст, бизнесмено кор кунад. худотун пул надоред, ҳамон Хитой қапет биёри қатотуно, ҳамон сабабот некуни як ду кашо кор кардан гиред. якҷоя кор кунед. ва ё Хитоҳо таппа тайёр мебиёд ин чиба. ва мехоҳад ки бозор судад. 1000 чанд километр роҳ кам мешад ва эконом намешад. ин чизҳо кардан зарур. ҳам барои халқи мо ба арзонтар маҳсулот медарад, ҳам даромад мешад, ҳам налог мешад, ҳам ҷои кор мешад. конечно, ин беҳа, конечно, ҳазор бизнесмен ин гуфтаги ман якташ ақлаш гирад даромад месозад. ҳазор. ман ҳамин кора кардан наметавонам, диловар шо. корои ман беҳад бисёра. ман мехоҳам ки тоҷика дунёба муаррифӣ кунам. дунёба. кори ман манаин. ки мисол вақте ки мегӯм тоҷик, аста чӣ хеле ки мисол рӯдаки мегӯем, фирдавсӣ мегӯем, как современный олим, как современный стратег, как современный нуқтаи нигоҳи мисол як шахси мӯътабар, ман ин кора мекунам. ман аста ин кора карда рафтан мегирам. ҳамин кора карда наметавонам кунам. аслан худо шуморо нигоҳ дорад. ростӣ ҳар куҷо меравем, ин қадар эҳтиром нисбати шумо дорад. ман шахсан хушомад намегӯм. боре ҳам касеро хушомад нагуфтам. не ки гоҳ ягон фурудгоҳ, яъне аэропорт мерам, раст то намебинам, ё як ҷо як бозори байналмилалӣ рафта будам, як ҷо ҷуро мегӯд ин одам намегӯд дар экрани калон раст мешунад. худо шоҳид аст. ҳамин қадар хурсанд мешавад одам. savol бинед. Савол ҳамин аст, акай Диловар, барои чӣ акай Саидмурод бисёр бегонаҳоро дарс метиҳад, чем мардуми худамон, масалан қирғиз, ӯзбеко, қазоқҳо? савол чунин омадааст. мардуми мо тайёр набуд. ман мисол ҳозир аз 2009 ман сар кардам. аз 2009 омада гап мезадам. ҳамин якуми дарсе ки омада додам, дар ҳамин манаи маркази ҷавонон шумо будед. 11 кас буд. 11 кас. мисол мардуми мо тайёр набуд. ман 15 сол аст омада гуфта истодиям. ин бародарам мумкин нав худаш бедор шуд, нав худаш дида истодааст, не ки мо 15 сол аст омада додистем. соли 2017 буд, 2018 Москва ба 1300 каса ман 5 рӯз бепул дарсудам. соли 2018 тамоми Тоҷикистон ба гашта 10300 одама ман бепул дастам. тамоми Тоҷикистон ба гашта. просто ройгон. мардум ёд гирад, мардум фаҳмад, мардум чӣ кунад. мо карда истодем барои Тоҷикистон. достаточно кардаги. ана халқ тайёр будагиш гирифтан метод. ҳамин илм ба монанди дарё аст. дарё рафтан мегирад. касе ки лозимаш аст гирифтан метод. шумо одама маҷбур карда соҳиби илм кардан наметонед. одама маҷбур карда доно кардан наметонед. ҳамон рӯзе ки худованд танфиқаш доду, майни сарша кушода карду, худаш фаҳмиш пайдо кард, баъд хондана сар мекунад. ҳозир одам гумон мекунад ки как будто мо дигарро бисёр дорем. не дигарро ман бисёр ёд додарам ҳисобе ки ва тайёрам. ва ё қадри ман ба мерасанд. фаҳмиданед? нав мардуми мо фаҳмида истодааст ки коре ки ман карда истодам барои ва фоидаш бисёр аст, чем на. ман метавонам ки якта ресторан кушом шинам, ё ки якта магазин кушом катаги карда гардам, парво накарда, бегапу беҳички, ҳар ка ба ина илтимос накун, вай ба нафаҳмон. ман наметавонам. метавонам. манам метавонам ки мактаб накушам, метавонам ки бо як чиз дигар чӣ карда тамом гаштан гирам. ин ҳама кардан метавонад. ин кор осон. не ки илма додан ҳар кас кардан наметавонад.
علم دادن بیاد مشکل همین آدم برسونن بیاد مشکل برای همین قدر گمان میکنم که این برادرم خودشون در تاجیکستان یا کم است یا که نو بیدار شدم یا برادرم نه که من خرسندم که اینترس پیدا کرده است خیلی خوب اینترس پیدا کرده خیلی خوب ما بیاد مردم بیگونه علم به حواسش بسیار میبیان میخونن خلق ما با بیاد ضرور انکو خلق ما من بیدار شد من از شما یک خواهش دارم که همون برنامه چشمه امیده کوسوک ریزیدو پفتار نمونه چه که خلق ما نفهمید که این چه فایدهش است همون برنامه یک سال دوام تید همون گفتگوی من حاضر ممکن که 20% مردم کردن داد اون وقت اگر 5% و 10%ش کردگی باشد حاضر 20%ش با 3 سال 5 سال پس با تکرار پرتیدن برنامه گارانتی میتونم 50-70%ش کردن میتود اوه عملی کردن میتود با وقتی که این چیزو عملی کردن بیاد نتیجه کلام میتید راست تماشابینا میگیم که رفت مثلا ما فراموش کردیم رفت و سیرکاری شد اما علم جوینده است چگونه گفت اگر هر کسی میخواهد همین شبکه ما دارد چشمه امید مخصوص یک پاپکا است قریب 100 برنامه دارد از سری حرف سر کرده تو آخری حرف درباره تمامی بیزنس یک ساعت گپ زده فهماندگی خود مرامت در اومده حتی بعضا نفرایی که تماشا کردن دوباره هم تماشا میکنن میگن که الکه بو فهمیش ما دیگر چون یک سال پیش تماشا کرده بودیم حضور تماشا میکنیم بود دیگر این همه خیلی علم قاعدهش همینه علم همین خیلی است که شما مایلی سر آدم است کشوده میشه است کشوده میشه فهمش پیدا میشه ده ذهنش کشوده میشه ذهن تازه میشه برای همون وای با هوا 3 بار گوش کنن 10 بار گوش کنن که همون سایه خودش به من مثلا یک کس میخواد که بیزنس تکستیل کنن لباس همون سایه گوش کنن 10 بار یک کس دیگه میخواد که پول سرشت کنه همه گوش کنن توریسم بسیار مسئله خوب داده در این حتما تماشا کنن همین مسئله توریسم به ضرور است که توریسم پیش بردن تاجیکستان چی به مردم دنیا بیاد بیند باور پیدا میکند بیاد بیند از درون اینترنت مردم به نشون میتید برای که حاضر همین قالب فهمش مردم بیگونه دیگر کنیم که تمام تاجیکا باید که بهترین چیزی که تاجیکستان باید که ماکسیموم اینترنت پرتیتون ماکسیموم اینترنت پرتیت سخن خوب مهمانداری خوب چیزهایی که داریم تاریخی خوبی که داریم چیزی که یک بلاگرها خوب گوش کنن با یک گل چون بها کردن نمیشه بلاگرها من این کارو باید کنن این گپای خوما پرتوفتن در کار یک طرف حاضر همه مردمی که در تاجیکستان هست باید که کار کنند که یک حصه گذاری کنند که فکر اقل یک آدم نسبت تاجیکا مثبت گردوند من این کار کردن در کار حاضر هر یک همین بلاگرها همش یک خیلی کارا نکنند همین حجم نگاری و شوخی و اینم یک بار است 2 بار است همین خوراکی که میخورید کو همین یک پیاله چای که میخورید شما 10 لاشکا شکر پرتوفته خوردن نمیتونید و یا که همین خوراکتون با 5 لاشکا 10 لاشکا نمک پرتوفته خوردن نمیتونید همین خوراک شور هیچ که خوردن نمیتاد همه ولاگرها فقط یومر بنرن همه نسبت بهبودی خلق هم کار کنن اگر که اساساس باشه هر یک تاش به направление خودش عمیق کند من مثلا شما یک направление گیرید هر کار نشید همش پارالل نکنید مثلا یک направление گیرید روید یک بلاگر دیگه یک направление گیرید یک بلاگر یک направление مثلا یک کس گیرد سوهای ادبیات یک کتابخوانی یک کس تماشابین ندارم میگم وای گفتم میگیرد وای وقتی که سر کرد اكو مقصدش چی مقصدش نیت خلق به خدمت کردن همون کار کند وای ریال رزولتات میده اگر مقصدش باشه چون اینها برای مسخره بازی بخشش میپرسیم اخی لعجبین همه خیلم هست برای همین شوخی و بدن همین وای کردن تماشابین زیاد که میگیرد اینها تلاش برین میکنن لاور جان وقتی که شما این کار کردن میگه دفامین و معنی سر آدم حزل و شوخی همین یک بار شوخی گوش میکنی 2 بار شوخی گوش میکنی من همین میبخشم من خفن نشم من همین قدم قربان شعرش یک بار پاپولار نمیشه و یک عمر گوش کردن نمیشه رنگ جورابیک مرادف رنگ احمد ظاهر رنگ دیگرا فهمیدنید چه که غزل مضمون ندارد فهمیدید استودید و یک بار گوش میکنید هم یک بار میگه ها زور بود از خاک خورسن ملده تمام نیکی و 10 سال پدر گوش کردن نمیشه اون خیلی شعره صنعت دیگه صنعت دیگه وقتی که شما چقدر صنعت میفهمید لذت معنی سرتون دیگه خیلی ولی لذتش تماما دیگه خیلی برام این دیگه چی این تماما دیگه چی و یومور چی سو ناراضی چی
як бор лайк мегиред. Ман ино мегиред чӣ мегум? Ҳамон блогер ки мехоҳад ки фундаменталне бақувват шуда хезаду барномае ки карданай як кас ба фоидааш биёраду вақте ки сарф карданай результат тияд натиҷа тияд вай бояд ки як направление гираду ҳамон направление кор карда рафтан гира аста аста ҳамон направление ба одамое ки ҳамин чи дар кораше ҳавё пайдо мешаванд. Мана мисол ягон влогер фақат ҳамин кори деҳқония нишон тияд. Халқа ёд тияд деҳқония. Халқи мо ҳамон деҳқониям дуруст наметод ки охир. ҳамон соҳа нишон тияд. Чӣ хел ами ангур чӣ хел ухаживат кардан, чӣ хел себба, чӣ хел як каси дигар фақат мисол адабиёта гирад. Фақат китоб чӣ хел ин хел ҳар якташ аудитория худаша меёбад. Як каси дигар фақат сохмона гирад. Як каси дигар фақат бо як чиз дигар гирад. Мисол як каси мисол ҳамин динам роҳи дурусташ қатъи ёд додан дар кор. Ҳамин мардуми мо барои чӣ ҳар роҳ ба бурда истодаанд? Аксе ки илми динӣ надоранд. Одам ки илми динӣ надорад, гумон мекунад ки ман дар роҳи розуллоҳ чӣ коро карда истоям. Ҳамин ақмақӣ ҳамин пайдо мешавад. А беилмия ҳамон оям роҳи дурусташа ёд додан дар кор ки дигаро ваёя ҳар тараф ба набаранд. Одаме ки худаш критически мишлен надорад, ақлаш хома, пурра нест, ҳар раҳ ба мебараншон. Баъд ки азоб мекашад? Ҳама азоб мекашад. ҳаме халқ азоб дорад. Мумкин якта беақл, ман намедонам ин тӯҳмат буд, рост буд, ганда буд, не ки бисолаҳо меҳнатҳои ҳамин ҳаме халқи тоҷик кардагиша мисол ҳам хат мезанад денчи. Барои ин беҳад аламовар, барои мо ҳаме влогеро ассотсиатсия бошад, ҳамаша ҷамъ кунану ҳар як кас як нафарам профессионал набарад ки компетенсия халқамо зиёд шад. Халқамо ҳамин ман ба як бор хандаоварӣ нишон додед, ду бор хай ман ба чӣ фоида вай вақтаме мегирад. Хай ман як бор лайк мондам шумо ба ин чӣ? Хай ду бор мондам, ман юмори шумо ду бор гӯш кардам. Ишто ина ҳар рӯз такрар ба такрар гӯш кардан намешад. Охе шумо як чизе созед ки масъулияти шумо одамон гашта баргашта гӯш кунад, гашта баргашта гӯш кунад. 2 сол пас, 3 сол пас, як ҳафта пас гашта якдигараш ба гӯш ина гӯш кун. Ин зарур ай тарбия ёбад. Фаҳмидед? Вақте ки вай тарбия ёфтан гирифт, аста аста ҳамон аудитория правилно ҷамъ мешавад. Правилно. Ман ин хел кунад вай фоидаш бисёр. Бале? Бас бештари мардум бароиши мардум кор мекунад. Мебинад ки мардум куҷо сертамошобин аст, ҳамон самт мезанад. Не ин ки мардумро ба худаш кашол кунад. Чӣ ҳеҷ надорад ки тияд мардум. Вақте ки одам мутахассис бошад ки халқ бад як чи тияд ку, баъд ин гуфтагӣ шумо мешавад. Вақте ки халқ ба чи додан дар кор. Халқ ба додан дар кор, тавоно будан дар кор ки тияд. Баъзе вақт як маслиҳат ёки як фикр одаме дига мекунад. Нигоҳ кунед. Баъзе вақт як сухан зиндагии дута одам месозад. Зану шавҳара. Баъзе вақт як сухан ҷанги байни ду давлата бас мекунад. Муносибати хуб месозад. Фаҳмидед? Не ки баъзе вақт як одам дунёя дигар мекунад. Баъзе вақт як одам дунёя дигар мекунад. Мо масалан 100,000 сомон пул дорам дар хона. Сандоз 100,000 сомон пул дорам, аммо ман яқин медонам ки агар як сол ман ин пула нигоҳ дорам, инфлясия пас мерад. ҳамон арзишаш, ҳамон қадраш ҳамон тавр нест. яъне ки қурби ҳамон пула мо чӣ хел нигоҳ дорем, чӣ харид карда монем ки то ки қурбаш пас на умуман ҳамин пула чӣ хел нигоҳ дорем. Акун 4 роҳ аст, 4 роҳ. Як роҳ ҳама ҳамон гуфта мефуром нигоҳ кунад. Якум роҳ пул камтар, агар салака ки дигар пул ҷамъ кунану недвижимост гирифта монанд, вай беҳтар. Вай арзун намешад недвижим. Хона замин вай арзун намешад. Доимо нархаш қимат шуда мерад. Сари 4 сол, 7 сол нархи недвижим все равно қимат мешад. Ин як. Дуюм ёки тилло гирифта монад. Тилло ҳам ҳамин хелай. Вай дарагасне вай ягон вақт арзун намешад. Вай ҳамин ҳаҷми тиллои дунё кам шуда мегирад, вай нарх все равно боло рафта мегирад. Ин дуюм. Сеюм, агар ки ин барои сохранение, барои ки қурбаш пас нашад. Ҳозир ман барои мегуфтам. Агар ки хоҳад ки ин чиза зиёд кунад, агар ки хоҳад ки 2 баробар 3 баробар зиёд кунад, бизнеса ёд гирифтан дар кор, ягон бизнеси худа сохтан дар кор. Ҳама роҳи кӯтоҳ барои муваффақ шудан ин бизнеса. Ана кун. Ҳама гуҷо ба пули ҳамин пулаша ҳазорҳо бор зиёд карда метавонад илм ба. Аввал майни сари худаш ба илм харад, ҳамон пулаш ба як қисмаш ба ақалла илм харад ки чӣ хел бизнеса сохтан. Ки ҳамин бизнес правилно созад ки бизнес ба ки илм надошта бошед, пултон якдам ба нест мешавад, бо қарздор мешавед, баъд бо қина аз қарз буромадан барои ҳама қадар. Не ки ҳамин одам бизнесмен шудан наметавонад. Ина бояд фаҳмӣ. Ман мисол гӯем,
ҳамаи одам ба потенсиали мисол гӯем спортивни чемпион будан нест ки охе ҳамаи одам ба худованд додагӣ нест ки вай боксёри чемпион шавад ё ки вай мисол гӯем характераш чемпион бошад вай ба лижа ба ё ки бегону ё ки велосипед ба ё ки футбол ба худованд ҳар як одам ба ҳар чӣ додагия нигоҳ кунед я ҳамаи одам ба потенсиали чемпион шудан нест спорт ба ҳамон данни додагӣ нест ҳамон дар нест барои ҳамон бизнесмен ҳамин хел ҳамаи одам ба дари бизнес мишленӣ нест бояд не ки одамо ҳар хел ҳастанд ҳамон соҳи худа ёфтан дар кор мана мисол ман ҳамчун устоз бақувват даже я нехороший бизнесмен ман барои ҳамақа бизнесуми худам управление намекунам ман менеҷерро нанимат мекунам зато ман ёд гирифтам чӣ хел команда сохтана ман вақтама ки бисёр илм ба додам вақтам бисёр илм ба кирам ман устози беҳтарин шудам ҳар як шогирдҳои хубе тарбия кардам ки як гала миллионерро тарбия кардам ман шогирдҳои бақувват тарбия кардам ман бе дӯстон дар ҳамин ҷо ҷанбаҳс мекунем чун саволҳо хеле зиёд ҳастану аммо вақт намехоҳем ки мардумро хаста кунем мегуфт ташне нигоҳ дор мардумро то ки боз гуфта агар ки косаи пур аз об диҳем бинӯшанд дигар чи намехоҳанд дигар об аммо агар дар пиёла каме бидиҳем ин аз ин маълум мешавад ки дигар интизор бишаванд ташаккури зиёд ки вақти худро дар ё надоштаед омадед як дидорбинӣ кардем як суҳбат кардем нияти мо хос буд холис буд ва гумон мекунам ки аз ин гуфтаҳо танҳо оқилон ба худ чизе мегиранд нигоҳ намекунем ки чӣ мегӯяд ба чӣ хотир мегӯям ба он хотире ки он дарде ки шумо доред қисман он дарда мо ҳам дорем ё он дарде ки мо дорем қисман он дарда шумо ҳам доред ҳамаи мо ба хотири чӣ як чиз додан ба хотири як касро тағйир додан мегӯд як касро наҷот де дунёро наҷот додӣ як касро дасташро гир нафарое ки муроҷиат мекунанд ба мо у барномаҳое ки кардем мардума дасташро нагирифтем шояд пулӣ нагирифтем аммо як чӣ хеле гуфтед як маслиҳат як суханваӣ шуд чандин пешниҳодҳо буд ва ҳатто устод дар ҳамин ҷо мегӯям ба хотири худнамоӣ не бисёр пешниҳодҳо буд барои хориҷа кор кардан худо шоҳид аст худо аз қалбамон тамоми имкониятҳоро ба мо ҳам дода буданд барои ину он агар ки мо пули молиро фикр мекардем мерафтем ягона чизе ки мардум чӣ кор мекард мардуме ки дасташро мегирад ман як рӯзе ки дар ғарибӣ мегузаронед шумо хубтар медонед ба монанди гӯё ки як соли ваи аст ки ин қадар вақте инсон ғариб мешавад фикр мекунад агар инсон хоҳад ки донад ки барои чӣ омадааст ва чӣ кор кунад ҳамин басаш миннатдор ҳастем аз шумо ки вақти худро дариғ надошта омадед ва гумон мекунам ки аз ин барномаи мо барои мардум як дастёрӣ мешавад як дастгирӣ мешавад ва ваъда медиҳем ки ба мардум ки боз рӯзҳои наздик ҳар чизе ки ба фоидаи мардум бошад ягон барномаи кӯтоҳак ё ҳар чӣ ки аст ба мардум тақдим мекунем миннатдор ҳастем ҳатман ҳамкорӣ мекунем